ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои наву рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама карда бошад, марамад шумо метавонед ки сурат маълумот шуд дар рақамҳои ватсапи экранамада рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин рӯй карда, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. ҳастаи Daewoo Matiz бо нархи арзон срочна, Hyundai Starex бо нархи 9000 сомон срочна, Kia Rio вариантҳои алишӣ ба мошино дар Тоҷикистон буда, Kia Rio, Toyota Camry 6 Европа срочна фурӯшӣ ва ҳастаи Land Rover Sport бо нархи арзон срочна, Toyota Camry 2 ваз 2106, Toyota Corolla 1 тангени фурӯшӣ ваз 2107, Ҳоллада Приора, Toyota Mark II, Mercedes сечка ва сечкаи простой ва сечкаи объёми азиз, Daewoo Nexi бо нархи арзон ва ҳастаи Opel Karava бо нархи арзон ва мошинои аз территорияи Россия ҳам ҳастаи. Обшум навори хуб, мошинои советска, мошинои молодежни, яъне бисёр дӯстони азиз. Ва курси имзо бошад 120 сомону 60 рам. Хоҳиш ки лайкро разанед ва дар комментария нависед фикртонро ва мегзарем ба навори имзо марамад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини имрӯза. Дӯстони азиз, Kia Rio ҳаста ки вариантҳои алишӣ ба мошиное ки дар Тоҷикистон бошанд, Opel Astra J. И Kia Rio дӯстонед қарор дорад дар Москва, дӯстони азиз, метро Салерова қарор доштаем. ҳозир бо маълумотша мегӯем. Соли бори 2014 сол ҳастаи дӯстон ки сӯзишвориш мегӯяд бензин, газовый мотор, 1.6 коробка механикаи ҳолати мошини бадро беҳтарини бадай. Ин мошин алиш мешавад ба мошине ки дар Тоҷикистон бошад, ягон Astra J бошад мегӯяд алиш мекунад дӯстони азиз, бо нархи ҳамин тугри гирад. хоб дӯстони азиз, моторша мегӯяд нав мондагием соҳибшон. хоб мошин хай мақсад соза ҳамаи навод кондитсияра дорад. хай кондитсионери электропакети бисёр функсияра дорад. чихеле функсияраи мошине ки дар Тоҷикистон агар Astra J бошад мегӯяд, ба мошини наи Москва будад алиш мекунад. мошин қарор дорад дар Москва, дар метро дӯстони азиз, Салерова намзада қарор доштан дӯстони азиз, фақат алиши хоҳед. ва агар шумо сумаки гиред, хай дар рақамҳо шумо занг бизанед, хатиқичон маслиҳат кунед. сумша нагуфте, фақат алиши ба мошине ки дар Тоҷикистон бошад дӯстони азиз. бо хай ягон варианти дигар бошад дар Тоҷикистон, метавонед ки пешкаш кунед. ин ҳамин рақамҳои дӯстони азиз, рақамҳои дастисона ва рақамҳои ватсап ҳамин номеро ҳастанд. марамад шахсоне ки алиш мекунед ба мошини Тоҷикистон буда, ин аз занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz ҳастаи дӯстон ки срочна фурӯшӣ соли бори 6 1998 ҳастаи ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд нахадуай. дӯстони аз документҳои мошин нав буд шудагӣ мегӯяд, утилизатсия кардагӣ ҳастаи мотори нав задагӣ аст, дӯстонат хадавошам нав кардагӣ, краскаш мегӯяд, хай ядуҷош хеле мелечо кор дорад дӯстони азиз. хоб коробкаш соз, аккумулятори пачка, балонош мегӯяд нав задагӣ, запаска дамкар тамаш комплект ҳастаи чухолакҳои фасон, мошинча якдаст гаштагӣ. хоҳен давенисам метиян, дӯстон хоҳен снимат мекунад. нархи мошина мегӯяд 17000 мегӯяд, бо муомилаи савдои хуб мекунем мегӯяд. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фарход, дӯстони азиз, 17000 сомон бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дастии 27 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия, инаш дӯстони азиз, рақамҳои тоқа ватсапи холия, рақамҳои 27 метавонед занг занед. обшим дӯстони азиз, ҳамин рақамҳои 27 мақсад ки ватсап дорад. ин ҳамин 27 рақамҳо дорад ватсап ва рақамҳои поёмдашам дорад ватсап, ки тоқа ватсапи холия, рақамҳои Россия будааст. шахсоне ки мехаред, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо гиред. марама. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, Hyundai Starex ҳастаи ки соли бори 2001 сол, сӯзишвориш дизел, коробка механика, мошин мегӯяд нахаду. дӯстони азиз, мошин утилизатсия дорад, фақат ки документҳош буд шудагӣ аст. нархи мошина мегӯяд 10000 мегӯяд, бо каунтара арзон мекунем мегӯяд. мошини қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дуюм совхозда, яъне ки 10000 сомон, дӯстони азиз, 9000 сомон мегӯяд, ахираш мешавад, яъне ки 1000 сомонша мегзаранд, охири нархаш 9000 сомон. мошин мегӯяд сода, яъне ки як сола ки қариб ки мошин мегӯяд хубай. ва алишам мешавад ба гов, моли майда ки дӯстони азиз, ягон говай гӯспандай алиш мешавад, дӯстони ба ҳам хеле молокатӣ ва аккумулятори мошин пачка, дӯстони азиз, утилизатсия кардагӣ ҳастай. мошин хай як сола қариб хуб ҳастай. 10000 сомон каунтар арзон мешудай. рақамҳои дастии 27, рақамҳои поёмда, рақамҳои 76 шуда ватсап дорад. шахсоне ки мехаред, занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳо гиред. лайкҳоро дӯстони азиз, навод то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 6 ҳастаи дӯстон ки Европаи срочна фурӯшӣ. шахсоне ки мехаред, мошини тоза нозада. дӯстони азиз, соли бори 2019 ҳастаи ки бисӯзишвориш бензин, мотори 2.5 литр, коробка автоматай, системи мошин бадро беҳтарин мошин, полни фулай, дӯстони азиз, мошин
танировка, ҳуҷҷат навкадагӣ ва номерош падарка дӯстони азиз. Мошина хоин генерал давин хоин простой. Мошина мақсади пробегиш 125,000 дӯстони. Мошин нов зада иш мегӯяд гарантия кати. Мошина нав мегӯяд хм овардаги аст, бу шуна кушта мошина бу фурӯш намудиян. Танировка гузашт солна мошин фулай полни комплект дӯстони азиз. Нарша мегӯяд 250,000 мегӯяд бу муомила мекунем мегӯяд мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор дӯстони азиз. Номерои 0101 ҳамаш 0101 дӯстони иш номеро падарка. Дӯстони азиз рақамҳои поёмда ҳастаи мегафон ҳастаи 111145 рақамҳои промови дастишони рақамҳои поёмдаш 2324 рақамҳои расмия тоқа ватсапи холӣ дорад. Номерош кор намекунад. Ватсапшам гоҳ кор мекунад, гоҳ кор намекунад ва шахсоне ки мехоҳед дар рақамҳои мегафони Тоҷикистон буда 1145 да занг занед. Дӯстони азиз мошина мегӯяд гарантия кати нов зада мегӯяд ҳамин хихчон заказ кардаги бидиан нов зада 250,000 сом бо муомила дорад. Шахсоне ки мехаред маромад занг занед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон Toyota Camry 2. Соли пурӯшиш 2009 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин, мотор 2.4, коробка автомат, сайстани мошин мегӯяд нахаду. Дӯстон аз мошин мегӯяд охири нархаш 74,000 сомона, дигар савдо намешавад. Охири нарх 74,000 сомон, мошин яксола танировка ва ҳуҷҷат дорад. Дӯстони азиз, биё омада аз пеш мегӯяд бинем. Хоб ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 74,000 сомон, охири нарх бе савдо. Рақамҳо шумодаги аст, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастишон. Шахсоне ки мехаред маромад занг занед. Ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника компания, ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои болода 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дар роҳи ки мо рекламада мемонем. Аз шумо хоҳиш ки лайкро занед, навори моро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон ВАЗ 2106. Соли боришаш 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 6 литра, коробка механика, сайстери мошин ба дрон нахадояд. Дӯстон аз ин мошин мегӯяд документ утл мегӯяд дорад. Мошин транзит яъне ки синят кардагӣ. Нархи мошина мегӯяд 11000 мегӯем бо савдо муомила мекунем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Свети яъне вишнов яъне ки олучаги свет 11000 сомон, 2000 сол ВАЗ 2106 11000 маромад занг занем. خب رقمش رقم مگافون. دوستان عزیز شخصانی که در نوار ما اگر ماشین معقولی که نیافته باشین در کامنت‌ها نوشته که چی مارک ماشین باش مو در کور است. مو در ویدیو اند هم گفتگیتون رو پیشکش میکنم. از شما خواهش که لایک را زنین و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنین. برام میگذاریم به هفته ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان. لانج روور است که لانج روور اسپورت 2008 دیزل. ابی موتور 2.7 لیتر از коробкаш автомат ай мошин дизел аст ай мошинча мегӯяд созай танировка ҳуҷҷат мегӯяд дорад намедонам чанд хамондагӣ аст ай ва нархи мошина мегӯяд 69000 мегӯяд соҳиб шуд. Мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. фақат мегӯяд илтимос конкретна харидорон мегӯяд занг занед, беҳуда занг назанед дӯстони азиз. мошин дизел ай харида 1800 ланҷ ровер дӯстони азиз. инам хариди свету. мошин чӣ расход дорад, чӣ камбуд дорад метавонед ки рафта аз пеш бинед. 69000 сомон дӯстони илтимос кардаги аст ки беҳуда занг назананд. конкретна одамони харидор. марамат ина харидору занг занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. Toyota Corolla 1 Дубай. соли боришаш 2007 сол аст ки сӯзишвориш бензин, мотор 1.3 литра, коробка автомат ай мошин мегӯяд дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. دوستان از این ماشین میگه یک دست میگه گشتگی نشد دکومنتش یکم چه گفتگی نیست وقتی من بوشتگی است بخون انیق میکنین. این ماشین قرار داره در شهر دوشنبه و فروخته میشد با نرخ 51000 سوم. ماشین دوستان از خلیجی است یعنی دبی است. 2007 سال موتور 1.3 سفید کتی 51000 سوم بو خیر معامله داشته. کسانی که در کار هستند خیلی ماشین Toyota Corolla در رقمش موندگی است و ویلون شخصانی که میخرن زنگ زنین معلوماتی پورا و انیشه از همین رقمو گیریم. شخصانی که ماشین فروش دارن ما دوستان در یوتیوب، اینستاگرام، تیک توک و تلگرام رکلام میکنیم. میتونید که یا که ویدیو که در روی کنید که صورت گرفته در رقم‌های بالا 885 12 20 روی کنیم و رکلام داده میمونیم. خواهش دوستان عزیز که نواری ما رو در رفیقاتون فرض کنید و فکر کنید در کامنت را نویسید. مگذاریم به نهم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان. تانگن فروشی است که یعنی تانگن مسافرکش در کامنتر بسیار همین خیلی ماشین خواهشید اینا بهاری شما دوستان عزیز. سالی باریوشش 2008 سال است که ماشینچه میگه نخدای خیلی در صورت خیلی ماشین ساستنش خوب میتواد نکی معلوماتش کم از دوستان شخصانی که میخریم بزنگان انیخدا گیریم. دوستان عزیز دیسک بالنوش سوزایخه که سردنیه کراسکش سفید нархи мошина мега 18000 мегем бо савдо муомила бекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Восей. яъне ки
тангери пассажирский мусофиркаш 18000 сомон дар дунёи вусеъ рақамошо мондагест. Шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраниша аз рақамҳо гиред марама. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Lada Priora аст ки чихелаки дар комментария бисёр хоҳиш шуд. Lada Priora соли 2006-2008 сол аст ки сӯзишвораш бензина мотори 6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон дар ин нархш мегад мошин мегад 100% арзанда бо худонози маълумот ша мефаҳмед. нархи мошина мегад 15000 сомон мондиан. дӯстон аз бо қатиқчон гап мезанем. мошин мегад нахадой мотор коробкаш мегад ягон проблема надорад, фақат ки нарошка камтар кор дорад. дӯстон азиз ҳуҷҷатош буштагасане ки утил дорад, мошин транзита. нархи мошин 15000 сомон мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. камбудиш ҳуҷҷат мекунед ва нарошка кор дорад. хоҳем мекунед, нахоҳем ҳичи. خب شخصانی که میخواد در رقم‌های پایین زنگ زنید معلومات پورش گیری خواهش که لایک رو زنید نورات افتادش تماشا کنید. میگذاریم با 11 ماشین فروشی نوبتی است دوستان. تویوتا مارک د چخیلی که در کامنتر خواهشید باری شما تویوتا مارک د سال 96 سال فروش بنزین دوستان عزیز موتور شاید میدونم چند گفتن دوستان عزیز انیق نگفتن کاروبکاش اتومات سایستری ماشین میگه سوزه دوستان عزیز موتور که یک گشته یک دای نمیدونم معلومات چرا سیگاب ننویسیم بخت انیق داگیرن ماشین ترانزیت داکومنتشون وقتی من بوچ دگسته ماشین قرار داره شهر وحدت و نرخش دوستان عزیز 15000 سومون است. خب تویوتا مارک د 96 سال بنزین 15000 سومون رقمشون مونده است. راست دیگه یخی ماشین خیلی معلوماتش کم است دوستان، کم معلوماتشون خیلی کم مونده است. با میتونید که شما زنگ زنید معلومات پرانیش از رقمشون گیرین. میگذاریم با 12 ماشین فروشی هست مرسدس بنز کلاس اچکا سال 2016-95 هست که سوزشوارش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробка механикаи мошин мега нахадоа. دوستان از این ماشین میگه حجت دارد، اوتیل دارد، حالتی بالانس میگه 80-90%. ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی خیلی جوش کمتر کار دارد، خیلی ملیچه خواهید میکنید نخواهید های میکنید میگه جوش خیلی پوزیروک دارد دوستان عزیز. خب نرخ ماشین میگه همگی 26500 سومون موندیان صاحبشون باز ناسازی معامله داشته. خب ماشین قرار در دنیای عبدالرحمن جمعی رقمش موندگی از شخصی که میخرین زنگ زنین معلومات پورا و انیش از رقم‌های تو قسم میگه علیش پالیش نمیشه. میگذاریم با 13 ماشین فروشی هست دوستان. دایو نکسی سال 2016-94 هست که سوزشوارش گاز بنزین موتور 5 لیتر коробка механикаи сайсери мошин мегад созай. دوستان از این ماشین سوزای نخدای حجت پورا داره فقط که بیرونش اینا دیزن کار داره خیلی که نرخی که اکموندیان ارزنده ماشین میگه 4 ماه دیگه میگه حجت دارد اوتیل دارد. دوستان از این ماشین 5300 سومون نقشه با معامله داره. ماشین قرار دارد در شهر استرالفیل شهری خوجند دوستان عزیز، یعنی که نرخ ماشین 5300 سومون. ماشین خیلی کار دارد که برای اون قشلاقو برای اون کاربر میشه دوستان. یک мотоцикл да бу хай нексия دوستان خیلی هر خیلی ننویسیم. شخصانی که میخواد در رقم پایین زنگ زنید. میگذاریم با 14 ماشین فروشی اوپل استرا اف در کوزیفی کاروان 11500 باز کمتر معامله دارد. سال 2016-95 هستند که سوزشوارش گاز بنزین موتور 6 لیتر коробка механикаи мошинча мега нахадоа. мошин мега утил дорад دوستان. документашоне ки буштага аст бухтон аниқ мекунен. инам хеле светои асфальни кабуча دوستان азиз. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон ва фурӯхта мешавад бо нархи 11500 сомон боз муомила дорад. балонош 80 دوستان. хай мошина ки хизматча кадага دوستان. мошини хизматиян нархаш хай қимат нест. 11500 бо ягон сумша мегзарам. то суми хӯрда мошин дар ноҳияи ёвон шахсоне ки мехарен марама занг занед маълумоти пурраша гиред мошинча нахаду. ва دوستان бозам мегем одамое ки мошинои фурӯш дорен хона замин квартира ягон техника компания хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои бурода ҳастай ватсапи мо 2020 ватсап аст ройкем рекламада мемонем. хоҳиш ки лайкро занед دوستان. ин буд навори мо то видеои оянда худо нигҳабон ҳамаи